дар ҳамоиши байналмилалӣ ки таҳти унвони муносибатҳои иқтисодии тоҷикистон ва Россия воқеият ва имконот дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон баргузор гардид, намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, олимону муҳаққиқони Федератсияи Россия, ҷумҳурии Қазоқистон, Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳои марбута ва коршиносони масоили иқтисодӣ иштирок карданд. таъкид гардид ки ин ҳамоиши байналмилалӣ дар доираи муносибатҳои дуҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Россия ташкилу бароҳ монда шуда, ҷиҳати тавсеяи робитаҳои зич байни муассисаҳои таълимии ин ду кишвар боз як қадами устувор хоҳад гузошт. дар ҷамъомад иштирокдорон дар бораи густариши муносибатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Россия суханронӣ карда, иброз намуданд ки муносибатҳои тиҷоративу иқтисодӣ рушду густариш меёбанд. дар шароити имрӯза татбиқи як қатор санадҳои байниҳукуматӣ имкон доданд ки сатҳи муносибатҳои иқтисодии ду мамлакат мувофиқан бо хусусияти шарикии стратегии он ба шакли сифатан нав барояд. гуфта шуд ки муносибатҳои гуногунҷанба байни Тоҷикистон ва Россия дар асоси боварии ҳамдигарӣ бароҳ монда шуда, ҳамоиши имрӯза низ дар заминаи татбиқи ҳамкориҳои байни макотиби олии ду кишвар бароҳ монда шуда, барои густариши муносибатҳои иқтисодӣ бо тавсияву пешниҳоди илман асосноки коршиносони олимони ин кишварҳо мусоидат хоҳад намуд. баъдан намояндагон аз Институти сиёсати иқтисодӣ ва Академияи хоҷагии халқ ва хизмати давлатии Россия баромад карда, дар бораи самти фаъолияти муассисаҳои худ маълумот доданд ва барои тақвияти ҳамкориҳо бо Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ташкили ҳамоиши мазкурро муҳим арзёбӣ карданд. дар қисмати асосии кори ҳамоиши имрӯзаи байналмилалӣ аз ҷониби иштирокдорон вобаста ба мавзӯъҳои самтҳои стратегии рушди иҷтимоиву иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шароити ҷаҳонишавӣ, нақши институтҳо дар рушди раванди ҳамгироӣ ва иштироки ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди ҳамгироии минтақавӣ, талабот ва дурнамо маърузаҳо карда шуд. дар охири чорабинии бошукӯҳ иштирокдорон ҷиҳати боз ҳам тавсия бахшидани равобити илмӣ ва табодули таҷриба омодагии худро изҳор доштанд.